Ака бозӣ мо бозӣ мо бозӣ камчипта мо бозии конкрет намо. Ин бозӣ барои нафарҳои фақат бозингаранд, мехоҳам бозӣ кунанд. Нархи билет 350 сомон, шоҳҷоиза Toyota Camry 6. Общий 999 дона билет, ҳамагӣ 150 дона билет шумодага. Кадоми успеет кард, успеет кард, успеет накард, бе билет мемонад. Соҳиби Toyota Camry 6 мешавад, ки любой ҷо меравад ба обрӯай. Як сола ҳуҷҷат дора, як сола тонировка дора, утилизатсия дора. Ҳамин дилак шод бига, ба вақт бидро риск да ҳаёт. Биё любой тад мошина пеш бин, баъдан қабул ки ҳамин зади любой ҷо меравад, биган ки чӣ дорад, Toyota Camry 6 дорад. Ғайраи 4 таи дига конверти 50,000 рубла, 4 таи дига конверти 40,000 рубла, 4 таи дига конверти 30,000 рубла, 10 таи дига конверти 20,000 рубла, 13 таи дига конверти 10,000 рубла. Рақамҳои 21 21 25 WhatsApp, рақамҳои 14 14 душанбести. Рӯйхати билетҳош дар Telegram канали Абдуллоев ТВ мини мебурояд. Бидурен дар Telegram канали Абдуллоев ТВ подписаться кунед. Ба 350 сомон як таи соҳиби Toyota Camry 6 мешавад. Як бор бес бигир ки любой ҷо биромадӣ соҳиби Toyota Camry 6 ба 350 сомон. Имрӯз старт, пага финали бозӣ. Ака бозӣ мо бозӣ мо бозии камчипта мо бозии конкрет намо. Нигоҳ кунед, бозие ки 999 дона билет. Ин бозӣ барои нафарҳои фақат бозингаранд, мехоҳам бозӣ кунанд. 999 дона билет, нархи билет 350 сомон, шоҳҷоиза Toyota Camry 6, ғайраи 4 таи дига конверти 50,000 рубла, 4 таи дига конверти 40,000 рубла, 4 таи дига конверти 30,000 рубла, 10 таи дига конверти 20,000 рубла, 13 таи дига конверти 10,000 рубла. Нархи билет 350 сомон, общий 999 дона билет, ҳамагӣ 150 дона билет шумодага. Кадоми успеет кард, успеет кард, успеет накард, бе билет мемонад. Барои ки ба 350 сомон соҳиби Toyota Camry 6 мешавад. Як бор бес бигир ки любой ҷо биромадӣ соҳиби Toyota Camry 6 ба 350 сомон. Ба 350 сомон, братан, данум ҷонум, ти ягон вақт камбағал ягон чӣ намешавӣ. Зато иншаалло соҳиби Toyota Camry 6 мешавӣ, ки любой ҷо меравӣ ба обрӯай, любой ҷо меравӣ ба қадрай. Общий 999 дона билет, ки шанси бурдаш дар таво бисёрай. Э мардак, 999 дона билет чай, по-любому айдури вай ту иншаалло бурд мекунӣ. Ҳамин дилак шод биги, аба вақт бидро риск да ҳаёт. Дилак шод биги, я чи не, я чи ту мешавӣ. Ама вақт бур мекунӣ. Имрӯз бой додӣ, аёдат набурд ки пага насиби ту ҳаст. Мегӯянд ку поёни шаби сия сафедай. Ай ноумедӣ басу умед аст, мегӯянд. Ку ҳамин гап 100%. Барои ҳам қа ҳаракат кунем, бидроем бигирен. Ссылкаи нигоҳ кунед. Рӯйхати билетҳош дар Telegram канали Абдуллоев ТВ мини мебурояд, нигоҳ кунед. Бидурен дар Telegram канали Абдуллоев ТВ подписаться кунед. Ба 350 сомон як таи ту соҳиби Toyota Camry 6 мешавад. Як сола ҳуҷҷат дора, як сола тонировка дора, утилизатсия дора. Биё любой тад мошина пеш бин, баъдан қабул ки бо дина ба дасти худам бурдагим, айсар полировкаш кардам ба хотири худат ки брат, ҳамин зади любой ҷо бирай биган ки чӣ дорад, Toyota Camry 6 дорад. Анаем рақамҳои 21 21 25 WhatsApp, рақамҳои 14 14 душанбести. Нархи билет 350 сомон, общий 999 дона билет, ҳамагӣ 150 дона билет шумодага. Худо нигаҳбон.